ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Казан ТЖ. Так, хуш омадед бардорои азиз. ҳоли ҳеҷ кавна омодаи хайр. Як нафар аст, нигоҳ карда истодааст, наменависад. Чӣ гап шуда бошад рӯзиш канамон биём? салому алайкум, зинда бошед. 4 нафар шудем. хуш омадед бардорои азиз. Якум лайк. Раҳмати калом худо. ассалому алайкум. ва алайкум ассалом. хуш омадед. То шумо наомадед, ягон кас наомада буд. Як нафар будак, ҳаваям нанависондиста буд. 3 нафар шудан. Бо биромадан, лайкмонӣ биромадан. Чи худо сози нағзи шукронаи Аллоҳ мешавад. Шумо чӣ хелен? Созен, тенҷен, хубен? ТВ Ҳамадон салом. ва алайкум ассалом шеф. хуш омадед ТВ Ҳамадон. Зинда бошӣ бардори азиз. навай сари намоз хестаманд, зинда бошед. Так, ина ТВ Ҳамадон бардори азиз, калита гир, силкаи канал тамондан гир иншоаллоҳ. Ман ҳеҷ каса намебинам. Чӣ хел? Чӣ хел ҳеҷ каса намебинӣ? Сеюм лайк. Зинда бошӣ бардори азиз. ҳозир 2 нафар шудагиян. Шумо хутонену як нафари дига ТВ Ҳамадон. 3 нафар будан, як нафараш лайка монду, биромад рафт. ТВ Ҳамадон сози дига саломатии хуб бардори азиз.
ҳамадон хуш омадем. Так мешава. шукри худо. Зинда бошӣ бардори азиз. раҳмат. Чӣ ба ҳеҷ кас нест. Оле меомадагистон. ирӯз барвақтар эфир кардем охи. шояд аз ҳамин сабаб боша ирӯз барвақтар эфир кардем. инҷара абояшо кандум диден? абояшо кандум гирифтам. худо хоҳад фардо корби паталокша мезанем. инҷо направляющий задагии малакай. фардо корбша мезанему. баъд аз 3 рӯз пас худо хоҳад мебиён чӣ мекунам. мебиён натиҷанояша мезанам. офиса хушрӯ кардӣ. офиса кандум оляколе офис хушрӯ меша иҷода камин меша. дики камин меша, дики камин мечиним меша, оли бо базеб меша. боли мебинен современи изменит меша, иҷо хушрӯ меша бо. инҷа кухния, инҷа кухния, ана кухнишон. инҷа ҳама продуктаву косаву таваққу испосу. унавай натиҷаноя кандагӣ меша, дар паталок мондагӣ меша. унамо натиҷаноя кандагӣ моли ҳама натиҷанои набудуши гӯем зелёни фони каналом меша. ҳамун ҷое корро мебарам, ҷое ки дероинда зиндагӣ мекунам, дар девол мезанам, кашораш мекунам, деволи хеле фонди гӯем хушрӯ мешада, хеле базебак. инам хеле дӯстои азиз. хуш омаде Дилия теҷе, хуш омаде. апаи казан созин хубин. апаи казан инам инҷа дай чӣ кардеса, нависондеса как модераторай дӯстои азиз. Так. ина Дилия калид метем тона силкаи каналтона мондан гиред иншоаллоҳ. обод бошен, саломат бошен. апаи казан нависонда ки Дилияҷон раҳмат барои лайк. зинда бошен апаи азиз Дилия, саломат бошен. худоро шукр соз аз шумо пурсем. Так. аллоҳ. сообщество апаи Дилия сообществош кардем. зинда бошен. Дилия ҳози будро лайк мон. силкаи видео мондага чӣ мондага бародармон дароян мега лайк мон. намеарзад. апаи Дилия боч хеле раҳмат гӯем ки арза. апаи казан нависонда ки Дилияҷон раҳмат барои сообщество. хай кани гавзан апаи Дилия чӣ хел раҳмат гӯем ки бо арзанда боша. гавзанен мо ҳама хеле раҳмат мегӯем шуморо. зинда бошед модари азиз. ҳабиб ҳабиба, хуш омадед. ҳабиб ҳабиба, панҷум лайк. салом. ва алайкум салом. хуш омадед. садои форам хуш келапсиз. садои форам каниша, садои форам телпакаш янима мондага хандара сида омад. хуш омадед садои форам. салому алайкум бародарои азиз, хуш омадед ҳама каса.
Так, садаи фуром хуш омадӣ. Так, кадомеда калид дар кор боша гап зане, иншоаллоҳ калидтон метем. Силкҳои каналотонам мондан гирем, дастгирӣ кинем якдигаротонро. ману ту мо нашавем, ки ману ту мо бикунад. ману ту мо нашавем, ки ману ту мо бикунад. ману ту мо нашавем, чӣ парво бикунад. ба фиребу ба чӣ найранг, ба чӣ парво бикунад. мардино Так, Исмоили тоҷик чӣ равон кардӣ, бародари азиз? Через 30 минут оидӣ. Так, гап нестай. бо чӣ гуноҳ кардам? Телпаки диҳанимаи чӣ гуноҳ карагӣ неси? ману ту мо нашавем, ки ману ту мо бикунад. ба фиребу ба чӣ найранг, ба чӣ парво бикунад. шахси макор фақат фикри пули бисёр аст. марди нодор бари пораи нонезор аст. марди нодор бари пораи нонезор аст. расид он рӯз ки ману ту биём, он рӯз ки биё ману ту мо бишавем. ба раҳи рост киен шумо, ки садои фурам рост бисозем, бидавем. раҳи камро ба раҳи рост бисозем, бидавем. дӯстои азиз, зинда бошед. ҳама каса хуш омадед. биги дега. бале, бародари азиз, зиндаву саломат бошед. Так, куҷо мегардӣ хум садои фурам? ин бачаи хеле саршикӯ ношикирӣ ту шава аку апишу чӣ боша? Ахсанад якм. дар канали Апаи Казан меҳмон намекунӣ? Кира гуфтеса бошанд? Садаи фурам як шавармаи гарм. фаҳмо ки садои фурам меҳмононро дар карвочи шаварма пухтангир ҷурат угашад карангиршонад. дӯстои азиз, худоё ту бародеҳӣ ба ҳар кор.
خدایا تو برادهی به هر کار، خدایا انتظارم مادری زار. خدایا کی روم بر نزد مادر، خدایا مهربانی ما کی مادر. دعاهایش اجابت کرده ای تو، مرا فرزندی او آورده ای تو. زنده باشه برادرای عزیز. این شعر ایجاد کردم نویساندم. همین شعر خانم برادرای عزیز گوش کنین. خدایا تو برادهی به هر کار، خدایا تو برادهی به هر کار، خدایا انتظارم مادری زار. خدایا کی روم بر نزد مادر، خدایا آنی ما کی مادر. دعاهایش اجابت کرده ای تو، مرا فرزندی او آورده ای تو. زنده باشه مادرای عزیز، سلامت باشه. نکه می شعر من کی ایجاد کردم، در کدام چی نویساندم، کدام پخش مستقیمه در فراموش کردم. شاید پخش مستقیمی اویلوی در آلمان باشه. تاکیده شاید همون کنم شویره هستین چی؟ شویره برادر عزیز، لولا اپای عزیز، شویره این زن میگن ما اکه شویر نیستیم. نکیم خیلی چی فهمونیم شما را. همین بعضی پخشای مستقیم میدرویم اپای عزیز، مادر عزیز. همین گویم پخش مستقیم میدرویم. همین صحبت رفته است، صحبت مادر صحبت گرم رفته است. خلاصه بعد من همین یک فکر میکنم، همین فکری خودم یک شعر مثال می نویسونم، می پرتم همو کانالی همو مادر ده مثال همو کامنتاری خوندن میگیرن. همه خیلی یک گوین صد شدگی ممکن شعر نویسوندگی، اکثریتشون بسیارشون برای مادر. زنده باشه مادرای عزیز. برای من گفته سانکو فراموش کردم که کی نویسوندم، نکه همین شعر نویسوندم. ایجاد یک روز برادرای عزیز در یک پخش مستقیم مادرها رفته بودم، با یکدیگرشون بحث داشتن، چیز جنگ داشتن. خلاصه گویم دوستای عزیز جنگ داشتن. با همین شعر مثال چی همین شعر نویساندم کرو چی ندونم. پخش مستقیم یک مادر بود، 30 نفرم با فکرم یا که چه خیلی میگن توجیکساک میگن همون افیرده باشه یا که افیر دیگه بودن بود نمیدونم. نویساندم که زن به زن باید موافق گپ زند، نه بروی یکدیگر سوزن زند. دوست باشید ای زنان با یکدیگر، دوست باشید ای زنان با یکدیگر، با نگویید که نکردی و خبر. سه عزیز خیلی شعر نویسوندیم در امروز در پخش مستقیم با فکرم توجیکساک نویسوندیم. شما دا چی صدای فورم تاک دیده یا محشر نویسوندیم. الحمدلله ساز شما سازین خوبین انشاءالله اکا جون. خدا ساز باشین همه کسا. با فکرم کدام محوش پرسیده است. محوش خواهر عزیز زنده باشین. تا خوش آمدین. اینجا چی گپای که امام علی جان تیوی خوش آمدی برادر عزیز. اینجا در صحبت دوستانه رفته است. برادر عزیز سازاکی تنجاکی امام علی جان خوش آمدی برادر عزیز. так боз дар пахши мустақим ҳамун модари азиз ба фикрам бо шеър нависондам. ҳама хел гӯем чӣ кардам бародари азиз, қофиябандӣ кардам. дӯст доред модаронро, модарон ғамхори мост. дӯст доред модаронро, модарон ғамхори мост. шаб нахобанд, чашми обанд,
дилкабобанд, ҳама ин аз бори мост. Некем ин дуруст аст, бародарои азиз. Шабо хоб намекунанд, дилошон месӯзад, дилкабобанд. Ин ҳамаш аз бори мост, бародарои азиз. Так, зинда бошед дӯстои азиз. садои форам манум намефаҳмӣ. Так, казан чӣ хеле казан апаи казан шуморо пурсидестиян, саволошонро ҷавоб диҳем. Очаи Лолаҷон, кани Лола омадагиай? Так, иҷода кинасонагай. Очаи Лолаҷон, худоро шукр. Фаҳмо. Соз аз шумо пурсем. Дилия, ти чӣ толӣ мекунад? хуш омадед дӯстои азиз. 3 нафарен эфир данеким 11 лайк шуда. Миннатдорем дӯстои азиз барои лайкҳои зеркарагитон. Зинда бошен. Какая разница, мега Ҳабиб. Модариҷон дар намозаш так. Я Аллоҳ. 6 нафар шуда. хуш омадед бародарои азиз. Ҳама каса зинда бошем. Ман намонда буда ина мондам. Зинда бошед Эмомалӣ. Бародари азиз, калид темтона силкаи каналтона мемонад дӯстои азиз. биноҳои обод гардад хароб, зи борону аз тобиши об. биноҳои обод гардад хароб, зухми суханро парокандам. Зинда бошед азиз. Ха. Зачем гандагӣ? Тогда есть хубӣ. Когда есть хубӣ, тогда есть хубӣ не. дар урфият мегӯянд дӯстои азиз ки хубӣ кардан наметавонӣ, бадӣ накун. Барои ҳамин ба якдигартон дӯстои азиз иттифоқ бошед. Ҳабиба, зачем шила, когда есть шаурма? Иқа хушӣ кардем, ҳеҷ ка наомад. Вай шӯхияи шумо дар як ҷо мебиёнд. 6 нафаре эфирда. хуш омадед бародарои азиз. ҳама каса хуш омаден. раҳмат барои дастгиритон. Казан тезе гуфтаистед. Зинда бошед. ҳай дӯстои азиз, ҳама каса хуш омаден. Ҳама каса зиндаву саломат бошед дӯстои азиз. Так.
Рустам Абдуллоев, салом, 13 лайк. Ва алайкум ассалом. Хуш омадӣ бародари азиз Рустам Абдуллоев. Зинда бошен. Так. Хай, чӣ хел шӯхӣ кунем, иқа одам ҷамъ шава. Чӣ хел шӯхӣ кунем? Так. Барои одам ҷамъ шудан чӣ хел шӯхӣ кунем ака? Ин ай шӯхӣ кардан одам ҷамъ мешуда. Вале иншоалло суҳбат гарм меша, вале мебиям. Вале ака ирӯз мо камтарак барвақтар эфир кардем. Ҳамин сабаб одамоли кам омадестиян. Иншоалло мебиям. Шӯхӣ карда наметонӣ охи эҳе. Рустам, қарор шин бира зантагу иқа шилаи бенамакна мардум иқа бихӯра. Эҳе, туй дорем гӯ. Хуш бошен админка. Зинда боше бародари азиз, саломат бошен. Так, Рустам сози хубӣ мега ҳабиба. Куда барвақт нест соза. Не, камтарак барвақт кардем эфира. Дирӯз дертар карда будем эфира. Одам хеле омодагӣ буду. Так, хулоса ман дар байни эфир будам, як темара гӯем, як мавзӯъра кушодем, дигар камтар настроение бо паридак. Ҳамин ахмақиша мекуна охи. Настроение бо парид, дигар эфира баъд қатъ кардем. Ключа гир чорниш кунем. Кира чорниш мекунӣ ки садои форам гавзан? Барои чӣ чорниш мекунӣ? Кира чорниш мекунӣ? Меша созен шумо, ҳабиба гуфтай. Рустам бародари азиз, шумо даха як калити имкониям. Мана биги чорниш кун. Эҳе. Барои чида чорниш мекунем? Ай чӣ сабаб садои форам? Бо сағира бе ман ҳамин ключи хита мегирим, сағира тира чорниш кунам. Ина ман ключи садои форамро мегирам. Худша сағираро чорниш кунем. خیال شما که من شوخی کردم. من کلوچ صدای فورام گرفتم. خود شکنی چور نکنین چه خیلی میشه. تای شاورما میمونه صغیره در جای گوشت خودشو میگیره تو میتیده درین شاورما. باز شوخی خود مزه نیست. مزه نیست ای قاسال خورم قبا مزه میشه کی. فهمیدی؟ من رفتم. زنده باشین. مرا چور نکن نمیام دیگه. اینا وزی من چور میکنم. اینا و این سقرده بود چوه کلی دادک. خدای دادری مرا غم نتیوخی. من گفتم سقرده یک مرتب چور نکنم کنی چی خیلی میشه خودش. کنی خیلی زیق میشه. tak برداره عزیز ولی صاحب خونه من بیا یک خمیه که خدا خواهی صاحب خونم بیا بعد شاید در پخش مستقیم خودم اما مشنیشان تا میتیم عجایب میشه باور کنی برداره عزیز همین انگور میتیشه انگور میگیره همین ناخوایده گویم قرطش میکنه و خرطوم داشته چی داشته در این پرهای دهنش بجا میکنه. اویلوی در آلمان. سلام علیکم خوش آمدی مادر عزیز 14 لایک. السلام علیکم و رحمت الله برکاته. سوزی نغزی سلامتی سوزی و علیکم السلام و رحمت الله برکاته. مادر عزیز خوش آمدین. ما در پخش مستقیم کازان تجیم خیلی علاقه میدونید مادر عزیز. پخش مستقیم خودمون بعد پخش مستقیم کازان تجیم میشه با
зинда бошед. Раҳмати калон барои ташрифоварантон модари азиз, саломат бошед. Так, бест салфетка рӯид кунам, бинита тоза кӯ. Так, хуш бошед додарҷон, саломат бошед модари азиз, хуш омадед. ҳамо хулоса ҳамо муша баъд нишонтон метем. Ягон мисол хӯрока метиҳем ша нигоҳ кунед, баъд чӣ хел мехӯра аҷоиб нӯшайда бовар кунед. Як ҷондоре ҳаста ки дами мегире хӯрдан мегире, нохоҳида қиртш мекунад ва як хартум дошта ҳамаҷо ба ҷо кариста бурдан мегире. Короче ҳамо хӯрокаи ба ҷо карагиша. Интернет бародарон нестабилна кор кариста, бахшиш кам камо нестабилна хушрӯ кор кариста. Ҳамин сабаб бо гумон накунед ки мо эфирморо киштагием. Так, апаи олмонӣ хуш омаден. Ман ша қарабоӣ гуфтаи ҳабиба нафаҳмидам. ҳама каса хуш омадед дӯстои азиз, ҳама каса хуш омаден. Миннатдорем дар эфири Казан ТЖ ташриф оваред дӯстои азиз. қудо чӣ ман ӯ навори партофтагитонро даромадам дидам. Ҳамин пеша эфира гирён кардан даромадам дидам. Хулоса нарушенӣ надоро, ягон чӣ омадагиш неста ёдем. Фикрам дар имо нависондум то на, иншоалло мумкин дида бошен. Агар намедиден эфир намеомаден, ба фикрам хулоса диден, ба фикрам навиштагии иморо. Так, бародарои азиз, иншоалло ҳамин фардо мумкин ё ки мумкин ҳамин рӯз Бахтиёр ҳамин Бахтиёр Хиҷама, хуш омадӣ бародари азиз. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Хулоса дирӯз дар ҳамин пахши мустақим бародари азиз як модар қати мо ҳамсӯҳбат шуда будем. Он модара ҷарроҳӣ кардан лозимай. Дар як апамон партофта буд, наворро тамошо кардем, баъд мо ҳамсӯҳбат шудем ба тариқи телефон. У модар қати суҳбат кардем, хулоса ваъдаш кардем ки имрӯз бояд зангиш мезадем. Ҳамин рӯз субҳ зангиш назадам, ман ҳамин бегоҳӣ пеш аз намози шом зангиш зада будам. Ҳамсӯҳбат шудам қати модар. Хулоса навор карда роҳӣ кардагия ба мора бародари азиз. Иншоалло наворша ҳоли гӯем монтаж мекунем, мепартоем. Юсуфҷон, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум ассалом. Аби иш кара. Мегум аби занг назани акар.
Так, бахшиш бародарои азиз, ман қатъи бародармон Саидмурод Тебе ҳамсӯҳбат будум, суҳбати телефонӣ буд. Ака ин важни набуда, ки мисол гапҳои моро шумо гӯш кунед, дӯстои азиз. Барои ҳамин ман звуки эфирро киштум, бародарои азиз. Бахшиш зиёд, ҳамин сабаб ман қатъ кардам мисол звука. Ҳаматон тенҷакен, созакен, бародарои азиз, хуш омаден. ТЖП прикол, хуш омаден, бародари азиз. Клит. Иншоалло яна клит метем та дӯсти азиз. Мана клита гирем. Звук ҳастай, бародари азиз, бахшиш бародари азиз, ман худам звука киштагӣ будам. Зинда бошен, ҳама каса зинда бошен, дӯстони азиз. Так, Лола соз хай. Кани Лола каниша. Хуш омаден, Лола апаи азиз, хуш омаден. Апай Лола созен, тенҷен, саломатитон хубай? То саҳара бе ман. Чокарай то саҳара бе шумо? Апай Лола кани гап занен? Дурай ватан, апай казан, сози, апай казан шуморо присидесиян созен меган. Муҳаммад 02. Короче, 18 лайк. Салом алайкум ба ҳама. Ва алайкум ассалом. Муҳаммадҷон, хуш омадӣ дӯсти азиз. Мана Муҳаммадҷон калита гир. Дурай ватан. Так, ози шумо дам иншоалло калид метиҳем. Дурай ватанда калид додем чӣ? Дурай ватанда хулоса калид додем. Муҳаммадҷон дам ози нигоҳ мекунем калид дода бошем. Муҳаммадҷон дам калид додагием, дӯстои азиз. Так, додарам Муҳаммад хуш омадед мега, хуш омадед мега Диля. Ачай Лола созӣ мега. Алло. Так, бародарои азиз, зинда бошен. Чота ирӯз гипсакардон задем, короб задем, ҳамин қадар арқаномоно дар гирифтагӣ. бовар кунед чӣ азобое намекашӣ, баъд як маблағе ба даст мебиёрӣ, бародарои азиз. Идами рӯзо бародарои мо мехезанд, як кори ҳарома даст мегиранд, як кори фасода даст мегиранд. Фикр намекунанд ки мо ба чӣ азобо кор мекунем, чӣ азобу машаққато қати кор мекунем, маблағе ба даст мебиёрему як оиламона, мисол як пешравӣ падару модармон дароӣ мекунему, зану фарзандмонро мехӯронем, мепӯшонем. Ин фикрҳоро намекунанд бародарои мо. Так, обуна бишен бародаро дар канали Таҷпе прикол. Так, ҳама каса хуш омаден мега казан теҷи. Шукронаи Аллоҳ, морам созем Ачаи Лола. Так, бале, меҳнат шараф аст меган, азоб мекашӣ, баъд пули ӯ пул лаззат дорад, ӯ пул баракат дорад, дӯстои азиз. Барои ҳамин боз мегем ки яъне вақтода фикр намекунанд бародарои мо ки что они творят, что они делают вообще. Мехезанд дар конкурс даст мегиранд, мехезанд ягон кори дигар, ягон кори фасоди дигарро даст мегиранд, фақат дар якдигар фиребӣ, фақат парчин кардани мову шумода фақат шуруъ мекунанд, бародарои азиз. Так, иҷода садои форам нависонда ки акаи шодӣ вай видео дар вақти монетизатсия чужой контента мешава. Медонӣ чӣ хеле видеоро дар назар дорӣ ки чужой контента? Кадом видеоро дар назар дорӣ, садои форам? Кадом видеоро дар назар дорӣ, дӯсти азиз? Кани гап зан. Меҳри модар, ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом, хуш омадӣ меҳри модар. Садои форам, ту кадом видеоро дар назар дорӣ? Ин ҳами рӯза видеои кира мегӣ ту? Видеои кира? Ман видео напарстам, бародари азиз.
مهری مادر خوش آمدی. خواهر جان گفته اپای کزان. Так, ҳози да куҷоӣ? ҳози ман дар куҷоам? Дар Казан теҷеам, дар пахши мустақими Казан теҷе. Кадом видеоро дар назар доред? Ё ҳамин видеое ки Казан теҷе ҳамин рӯз партофтак, ҳамон видеоро дар назар, видеои мондагии мара мега. Вақте ки нарушени надора, ягон нарушени надошта боша, чужои контент дар куҷо мегира? Вақте ки нарушени нақапа. нарушене ки нақапид, ягон чи жалба ки наомад, чужои контент намеқапа, бародари азиз. Фаҳмидеси? чужои контент ҳамон мавриди да мебиёяд ки ягон кас жалоб мепартояда ки ту дига видеои дига одама партагӣ. А он нафаре ки видеоша партофтагиин, ҳамон нафар агар хабардор боша, жалоб агар равон куна, это другое дело. Агар жалоб биёя, моментана удалит бекунем. жалоб да вақте ки жалоба ки удалит кардӣ, да уҷо мебуроя школа ютуба, медурои менависони ҳамон чида ки неправ будӣ, ҳамин наворе ки скачат кардӣ, гӯем наворе ки скачат кардӣ, партофтӣ, ту прав набудӣ, неправ будӣ. Ай рӯи нодонид парти ҳамина. Вақте ки агар мисол уҷода неправильно агар заполнят кунӣ, уҷода бо ҳамо гӯем жалоба удалит намеша, бародари азиз. вақте ки правильно 165 ман обуна. Так, обуна шудааст Муҳаммад. Так, ака, медонӣ ки як хел жалоб дар вақти монетизатсия меояд? Хай, ҳамон вақти монетизатсияда, пеши монетизатсия ки заявление ки додӣ, агар уҷода запрос мебиёд кадом видео чужои контентай, ана ҳамон видеоро сар кардӣ, пагада миллионер мешӣ? Не, бародари азиз. ҳамин рӯз ки сарч кардӣ, зарра ҷамъ мешавад, оқибат баъд иншоаллоҳ шояд дарё шавад. дарё меша, ба ӯ дарё мегира мебарад. Агар аҳли тафриқ бошӣ, аҳли муъмин бошӣ, ӯ дарё дар роҳи рост мегира мебарадтара. агар ягон хар бошӣ, ягон харгала бошӣ, харрафтор бошӣ, ана мехел мехезӣ, як конкурса пеша мегирӣ, ё ки як кори фасода мегирӣ, як зинокорида мегирӣ, ам маблағта истифода мебарӣ. ё ки як нафари фасодкора мехезӣ, дастгирӣ мекунӣ, як нафари ҳаромхӯра мехезӣ, дастгирӣ мекунӣ, ба ҳамон маблағҳои даст ба даст оварагӣ. Так, Мурад додари Апаш, хуш омадӣ. Так, зинда бошӣ, бародари азиз. ношугрӣ приколи кардагид. Так, дур ай ватанем. гуфтаи ношугрӣ приколи кардагид. Намедонам кира гуфтасе, бародари азиз. Воҳ, салому, ин ихери салом медода. Нигоҳ кунем. Воҳ, салому алейкум, админи нав. Админи нав нест, иде ҳамин админи ҳамин кӯҳнай. админи ҳамин эфир мекардагӣ, админи ҳамин кӯҳнай, бародари азиз. Ба ҳар ҳол админи кӯҳнай, карочи. Админи нав неста. хуш бошен ҳама каса, бародари азиз, зинда бошен. агар хато накунам, ин якумин нафаре ҳастем мо ки дар ин пахши мустақими ҳамин Казан теҷида мо пахши мустақим мекунем. хуш омаден апаи Шаҳлои Наҷмиддин, хуш омаден модари азиз. созакен, тенҷакен, худои меҳрубони мо омадак. Шаҳлои Наҷмиддин, бародари азиз, ин чӣ хизматое кардагӣ неста дар ҳамин блогерои нав. хушомаде кунен апаи Шаҳлои Наҷмиддина, бародари азиз, ҳама каса хушомаде мегӯям апаи Шаҳлора. Так, зинда бошед апаи Шаҳло, миннатдорем мон аз шумо. то ҳамин глоткамона аз шумо миннатдорем. Так, Казанҷон салом. ҳама каса хубен? Шукронаи Аллоҳ, шукронаи Аллоҳ. Так, и барои чӣ шумода калид надодак? апаи Шаҳло, шумода чӯта калид надодию ту? дур ай ватанем, обуна бишин. Так, ташаккур. Зинда бошӣ апаи Шаҳло. апаи Шаҳло, хуш омаден. Ина, добро пожаловать, апаи Шаҳло. ҳама каса
бекор шавам, мекунам бародар коро бисёр. این بچه من نو کلید دادم اپای شالو دا با کی گرفته سر کلیدی اپای شالو رو من کلید چیز دادم خدا همه خدا صفم نمیری با من مدیراتور شدید مدیراتور کلید دادوشو بازه دی گرفتی کلید اپای شالو من کلید دادم شما گرفتین نه نبارد کردین کیروی آبونه شدن بعضی بلوگرانی مرد میگریزند. بله راست میگه اپای شهلا بعضی بلوگران مرد و ایرا مرد گفتن در کورنزه و ایرا نامردن خیلی نامردی میکنن وقتی که دستگیری گفتن مثال دستگیری یکدیگر ما میگیم یکدیگر ما در کانال یکدیگر ما در آبونه میشیم دوستای عزیز ما باید مثال به فیره به نیرنگ مثال یگان جوی من کم نشده والله قلم برداره عزیز کو من همی کدام دا آبونه شدگیم همی زنگولش قطشدگیم نه که من به همین قدر اویدامله نمیبیه من حتی گویم پسیخواد نمیکنم عصبی نمیشم این قدر اویدامله نمیبیه نه که کوشش میکنم تا چند مثال کوشش میکنم که خبر گیریم همی نفرای دا پادپیسات سکرگیم ویدیوشون انشاءالله خبر گیرم نه که گفتی برادرها که من 4000 نفر دا آبونه شدگیم همی کانال من هیچ کی 1000 شوه همی کانال هنر و طبیعت من هیچ کی 1000 شوه نم خیلی با همی کلیدی که خدای من گرفتن ای کلید دو دایشه هرچی ای کرد نویسان خدا کلید داره انشاءالله так лола малинови шаҳло куҷо гум шудӣ апай шаҳло гӯен ё ки аз шумо аз вай калон ҳастед ки лола малинови закат апай шаҳло ҳамиҷодай золотой привет апаҷон лола шом бахайр золотой гуфтеса шаҳло апай зинда бошем хай аку мо дидем ки как гӯем паниважани нависонда барои хотиррасониш кардем ки апа гӯем худои моро ҷура майгӯ зинда бошед дӯстои азиз миннатдорем ки дар пахши мустақими казан тж ҳаматон ташриф оварагин муслим максим улянус кори кӯҳи анҷус салом алайкум то тоҷикистони озоди ман созен хубен ҳама хуб ҳаст зинда бошед шукронаи аллоҳ ва алайкумуссалом бародари азиз максим улянус кӯҳи анҷулус хушомадӣ бародари азиз зинда бошӣ бисёр номи хуб нависондагӣ некем номи тенҷ нависондагӣ ман ҳами филми максим януса тамошо кардагим бисёр филми аҷоибай ин филми асҳоби кафай ба фикрам ҳами қиссаи асҳоби каф агар донен бародари азиз бисёр навори ҳами филми хубай тамошо кардагим так што номи тенҷ нависондагӣ бародари азиз зинда бошӣ так иҷода дарши мехонем обуна шуда тамошо кардан дар кор бале худои азиз дуруст қайд карден обуна кишидӣ бояд ҳамаи наворро тамошо кунӣ очаи лолаҷон чӣ ҳол дорӣ гуфтестай апаи шаҳло максим тез обуна шав мега тип прикол так дилияҷон мега не охир мега апаи казан апаи дилия шӯхӣ кадом мега садои форам так дарши чӣ мегӣ ту чихелӣ чӣ мегӣ ту намешай сара вайрон мекунӣ
нашав. Мавлавӣ чо кардӣ ту бародари азиз? Бо барои подписа сакарам психоват кареси дӯстои азиз. Чо каре бача? Базбин шавед дӯстои азиз. Апаҷон нағз шуден? Мурад пурсидеса кадомеро ки нағз шуден апаҷон. Так залатои мо нағз гаштем. Так дарши апаи шаҳлон айсонда ки шавшавака нагем. Сари ман вайрон мешавад. Бале апаи шаҳло зинда бошӣ. Так садои форам бахшиш бори дига гуфтеса Дилия буд ба фикрам хеле гуфта буд ё ки кадоми дига буд. Номатон успед намекунем хонум бародари азиз ҳам қадар дӯсе ки ман сарам гир гашта ози карочи нокаут мерам бародари азиз. Барои ҳамин оста нависонем ки ҳаматона хонум. Барои ҳамин ман чем хондан бисёри баъд гап задистам. Оста нависе ки хонум ансаб шинетона. Гапу хабар дар Русия бародарҷон коро рафтестай? Так чӣ гапу хабар? Ҳама хубай бародари азиз. Алҳамдулиллоҳ ҳама тенҷа кардесем. Мебинӣ бародари азиз барои меҳнат кардесем ки як маблағе ба даст биёрем, як ризқе ба даст биёрем ки оиламона мисол таъмин кунем. Инам хеле бародари азиз. Так очам лолаҷон хонагиҳомон дар ватан вирус настроенӣ нест. Фаҳмо апаи шаҳло. ҳаққи якдигартон бародари азиз дуогӯ бошен. ҳамеша дар ҳаққи нафарое ки беморанд бародари азиз дуогӯ бошен то худованди таоло аллоҳи мутаол шифои комил ато фармояшонад. Барои ҳамин ҳамеша дӯстои азиз бо дуо бошен. морам низ дуо мекунем ки нафарое ки беморанд, нафарое ки мушкилӣ доранд бародари азиз, худованд нафарои бемора шифои комилу оҷиз аллоҳи мутаол ато фармояшонаву ба по хезану гӯем қанати мо шавану модарои азиз ҳамеша зиндаву саломат бошен. Так ҳамеша сарбаланд бошен дӯстони азиз. ҳаматона дӯст медорем. худо тез хондана ёд гирен. бовар кунен агар ман ҳатто ҳамин 10 солам фаъолияти корим агар зиёд шаваку ман чем хондан ман бисёр лағлақ мекунам. барои ҳамин хафа нашавед дӯстои азиз. ман ҳамаи шуморо хондан наметавонам. чӣ мепазӣ очаи оиша? Так казано буна бишен тез. Так барои ҳамин ман ҳам медонем ки админи канали ҳунар ва табиатам то ҳамин гапи хидмат гав назанам бародари азиз. ягон каса намехонам наметавонам мегӯм тез хондана ёд гирифтӣ. офарин. То тез хондана ёд гирифтам. ҳоли кам ёд гирифтестам. хай иншоалло яке бо хуб мешавамаш. бо далши бародари азиз бо далши дуомона иншоалло гӯем продолженияша мекунем. нафарое ки мушкилӣ доранд худованд мушкилиёшона осон гардонаву худованд роҳи рост дараванд бародари азизу ба роҳҳои мисол конкурс кардан ба дигар роҳҳое ки дар ҷомеаи мо зарар мебиёранд ба ҳамон роҳҳо нараванд бародари азиз. худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ. худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ ки ту қодиртарини қодирини дар нигаҳбонӣ. нигоҳи раҳматат ё раб ба сӯи ин ҷамоат кун. нигоҳи раҳматат ё раб ба сӯи ин ҷамоат кун ки ҳар вақт ин ҷамоатро шафоат кун. иншоаллоҳ мо умедворем аллоҳ ҳамаи бандагонша шафоат мекунад. иншоаллоҳ ба роҳи иҳдина сиротал мустақим ҳидоят мекунад ки то ба роҳи фасод нараванд. آمین. الله اکبر. برادرای عزیز زنده باشین. حالی ما این دعاها را برای شما دوستای عزیز با بسیارتر میتیم. انشاءالله زنده باشین. ادمین شما کجا را خواندگی؟ برادر عزیز راستی گپ
мавлавӣ мешавӣ ё не обуна? Ман куҷоро хондагиём? Бардораи азиз, образованием медбратай ина як. Образованием медбратай иниш як. Куҷоро хондагием? Ҳеҷ ҷоро дига хондагием. Синфи 9-ра хондагием. Баъди синфи 9 медучилиш дохил шудагием. 4 сол медучилиш хондум. 2006 сол дохил шудум. 4 сол хондум. 2009 ахирш буд тамом кардум, бародарои азиз. Хулоса соли 2009 барочи аз ватан гӯем ватана тарк кардем, инами ғарибӣ омадем. Ба кору бори ғарибӣ гӯем ба муҳоҷират омадем. Шумода китоби шидагӣ шумода так админ бисёр гап назан, дастгирӣ кунем. Ба ин дастгирии шумо ку, бародарои азиз, ҳамин дастгирӣ бошад, ин пешравӣ намеша, бародарои азиз. Вақте ки як сухани соз мегӯем, бародарои азиз, бахшиши зиёд. Вақте ки як сухане мегӯем мо ки барои ҳамин шумо мисол зарура, бародарои азиз, гуфтугӯ гапҳо перебивад накунед, дӯстои азиз. Оле агар мешавам рӯйдое ки дӯстои азиз як ҳақоратҳо рафтаестай, ҳамуҷода миллион одамо медуроянд, қарсак азиз, як ҳақоратҳо рафтаестай, ҳамуҷода миллион одамо медуроянд, қарсак бо дастгирӣ мекунанд, бо лайкӣ ривоят мекунанд, пага бо интизор мешаванд ки фардо ҳамин одам бо кира дашно мекарда боша, кира як сухани бад мегуфта боша, против ки бо гап мезада боша, бародарои азиз. Барои ҳамин хафа нашавед, дӯстои азиз. Так, зинда бошем, бародарои азиз. Иншоаллоҳ ҳамун вақте ки тонамонден, силкаи каналтона монден, иҷода мо обязательно нестае ки гӯем нахонен, зиқ нашавен. Акаҷон, не беақлона ҳичка нанависонда, беақлона. Хай мешавам авридое ки чӣ меша, бахши мешавам авридое ки суҳбат гарм рафтеса, дар бораи ягон мавзӯъ суҳбат кардесем. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки мисол ягон аз мавзӯъ берун кардани мо нанависонем, илтимос хоҳиш мекунем. Хай клавиатура дар дасти шумо аю, хуб нависонем, бо бисёр хуб мешавад, бародарои азиз. Бозам хотиррасонтон мекунем ки, бародарои азиз, ман админи канали Ҳунар ва табиатум. Ман то гап магав назанам, бародарои азиз, дар дига эфирам ки омаден, хафа нашавен. Ман то гап магав назанам, таре ягонтатонам намехонам, дӯстои азиз. барои ҳамин рӯ афтода нашавед, хафа нашавед. Калид метем, кадометон да калид дар кор, дӯстои азиз. тона дастгирӣ кардан гирем, иншоаллоҳ. Зинда боше, бародарои китоби ишқ додар насиҳат ҷойи аввала мегирад. Ман чӣ хидма гирифтам ки мана нигоҳ кунем ки ман дар куҷо кор кардам, бародарои азиз. Ман дар чӣ аҳвол, дар чӣ гӯем шароит зиндагӣ кардесам, чӣ хел ман хидма гирифтам. Бародарои азиз, ҳамеша манда бисмит кунем. ҳамеша манда фаҳмонед, дӯстои азиз. Кто-то заблокировать намекарде, дӯстои азиз. Чӣ гапай ҳами хеле мекунен? Илтимос анде ҳамун эфири кадоме боша набоша, дӯстои азиз, заблокировать накунен. Монен ключи мара те омада. Ози ман клита метем, заблокировать накунед, бародарои азиз. Фақат сухане бо ҳамин эфира чӣ мекунем? Вайрон мекунед, дӯстои азиз. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, чӣ накунед, бародарои азиз. Илтимос, ҳамин дирӯзам ҳамин эфири охири эфирда ҳамин хеле кардем, бародарои азиз. эҳтиромона хоҳиш мекунем, бародарои азиз, ҳамин хеле накунем. ҳозир беслед, бародарои азиз.
А кто зашел? Маша зашел? А, я понял. Дверь просто захлопнулась, я спрашиваю, что кто там, никто нет. Мгм. Так, اینم خیلی باردارای عزیز. Так, التماس باردارای عزیز اونا خواهش میکنیم خیلی بخشش میشه خیلی موردی نه که ما انشاءالله دستگیریتون میکنیم باردارای عزیز خیلی من خاطرسانتون کردم که من هم خیلی انسانم باردارای عزیز نه که من یگام تای شما را بدی نمیخوام یگام تای شما را دشنام هم نمیکنم نکردم دشنام هم نمیکنم باردارای عزیز برای همین زنده و سلامت باشین همتون را باردارای عزیز یک دعای خیر میتیم از انشاءالله بعد افیر قد میکنم کم ترک گوییم امی رو افتاده میکنیم فهمین مرا که باردارای عزیز که وقتی که مثال صحبت در ایگان موضوع رو رفته استای پیری بیواد نکنین انشاءالله باردارای عزیز زنده باشین نورالدین جان خوش آمده باردارای عزیز من انشاءالله یک دعای خیر میتیم همتون دو بعد افیر قد میکنیم دوستای عزیز برادرای مهاجر برادرای مؤمن و مسلمان در کدام گوشه دنیا هستین خداوند همتون برادرای عزیز عمری درازتون تیا رزق فرازتون تیا در همه کاراتون موفقیت ها خواهان برادرای عزیز همیشه برادرای عزیز سربلند باشین سرسبز باشین خانه آباد باشین برادرای عزیز همیشه با یاد الله باشین همیشه دعاگوی یکدیگر باشین برادرای عزیز نفرایی که بی فرزندن خداوند فرزندی صالح و صالحه نصیبشون داره نفرایی که بیمارن خداوند بیماریاشون شفای کامل و عاجز عطا فرماید نفرایی که چی آرزو و هوس دارن با آرزوهاشون رسند و آرزوهاشون عملی گرده نفرایی که بیزنن خداوند زنی صالحه نصیبشون داره برادر عزیز نفرایی که بی شوهرن برادر عزیز صاحب شوهری صالح شوند برادر عزیز نفرایی که با چی آرزو و هوس آمدگیان همین غریبی برادر عزیز با همه آرزو و هوساشون الله متعال رسانیشونه و چی پلانهای دارن همین پلاناشونه با انجام رسانی با همه موافقی دلی همین بنده متعال خدایا این جماعت را نگه دار از پریشانی خدایا این جماعت را نگه دار از پریشانی که تو قادر نگاهی رحمتت یا رب به سوی این جماعت کن نگاهی رحمتت یا رب به سوی این جماعت که هر وقت تو خواهی این جماعت را شفاعت کن ای فتاح بخشنده بگشا دلی بنده تا بنده مسلمان شو شو جزاک الله خیرا کثیر برادر عزیز خدا حافظ افیر قد میکنیم انشاءالله همیشه برادرای عزیز سربلند باشه همتون زنده و سلامت باشه دوستان عزیز ایما یگان گرام خفه نشه دوستای عزیز نفرایی که مثال یگان سخن میگیم خفه نشه برادرای عزیز رحمان الله باشین همه کسا سروشنو در پناهی الله مونید بله برادرای عزیز شما казан апашка созен нурдинҷон гуфта так омин бародаро так далши нависонем чӣ менависонем бародари азиз навиштагитона хонум иншоалло ма эфира қатъ кунем баъд китоби ишқо ай чорни гирен тез китоби ишқа чорни кардагӣ нестиян бародари азиз ё ки чорниш кардан Так, китоби ишқ заблокирован ман ҳозир ман медро мебинам не разблокироватш кардагиам бародари азиз заблокироват неста ман дро омадам дидам разблокироватш кардагиам мурод тоҷе ай ҷуни
гирин, айчорни гирин. Мурод теҷе айчорни гирин. Кани Мурод теҷе. Мурод теҷерам чорни кардам. Ба чӣ сабаб чорни карди, бародари азиз? Разблокировать. Ина ман разблокировать кардам. Кани Мурод теҷе ҳаминҷода боши, бародари азиз, навис ба чӣ сабаб шуморо чорни кардагиянд? Ягон гапи қабеҳ нависондем ки шуморо чорни кардам, ман намедонам. салом. Ва алайкум салом Мурод бародари азиз. Ягон сухани безеб нависондем ки шуморо чорни кардам? Ё ки чӣ нависонда будем чорнитон кардам? Хуш омадӣ бародари азиз. Кани нависон я беақлиш. Так. ду нафар мондем. Аллакай 24 та лайк шуда. Дӯстои азиз, миннатдорем ай ҳаматон. Зинда бошед дӯстои ҳози кар. Фаҳмо бародари азиз. Ман намедонам аз чӣ сабаб шуморо чорни кардагиянд. Хай худованд ҳаматон нигаҳбон бошад дӯстои азиз. ҳамаша сарбаланд бошед дӯстои азиз. Ҳама каса хуш омадену миннатдорем ай ҳаматон. Ман эфира қатъ мекунам. Баъди эфири канали Ҳунар ва табиат. Ҳунар ва табиат қати ман эфир мекунам бародари азиз. Марҳамат, мисол канали мо тонен дароен дӯстои азиз. Касе ключ дора метавонад чорни карда. Ина ман бародари азиз худода ключ метем. Ина клитагир иншоаллоҳ эфирда ки омадӣ ба клит суҳбат мекунӣ иншоаллоҳ. Фақат кӯшиш кунем ки ягон каса чорни накунад. Эфир модарон ҳастанд. Гапҳои соз гап занем. Бале рост мегӯем казантиҷе. Мурод, так хуш бошен акаҷон, раҳмат. Саломат бошен бародари азиз. Басир 91 хуш омадӣ. 25 лайк миннатдорем. Басир 91 бахшиш камтар дер кардем. Хай ҳамӣ омаден, аллакай мо дидемтонам. Бахшиш напарсен шумо. Зинда бошен Басир 91. Миннатдорем. Ман эфира қатъ мекунам. Ози Ҳунар ва табиат қати худо хоҳа. Якчанд лаҳза пас Ҳунар ва табиат қати эфир мебураем. Бо суҳбат мекунем худо хоҳа. Так, апашка казан шумо мара беҳтарин мешиносӣ. Ҳамихел не? Так, Нуруддин Давлатов. Бале бародари азиз, зинда бошӣ. Майлиш бародари азиз, худо ҳофиз. Хуш бошен. Ваҳ, Нуруддин. Так. Ина бародари азиз, шумо хақи якдигартон суҳбат кардан, ман эфира қатъ мекунам. Нуруддин, шумо киен охир? Нуруддин апаи казан теҷе. Нуруддин як бародари мо ҳаста. Ин бародар бисёр одаморо дастгирӣ кардагияр. Ранги ману шумо гӯем ҳамин хел канал дора. Ҳамамон аксариятмон дастгирӣ кардагием. Канали инҳода подписатсия кардагием. Канали бародармонда. Як бародари хоксорай. Ман ҳоли бародарро надидам ки ягон кас ҳамин бародар ранҷонда боша, ягон кас дашном карда боша, надидам. Так, Нуруддинҷон, неки кам бемеҳр шудагӣ, занг намезанӣ. Хай ман бемеҳр шудам, занг назадам, ту занг зан сағира. Чуа занг намезанӣ? Анаки занг зан, ман занги туро интизорам. Хай дар амони Аллоҳ бошед.